Бозам салом, бачаҳо. Як ролики короткий майда мешава. Барои қорч съёмка карда будем. Дитта видео пешинада. Баъзе одамо гуфтанд, ки қорч, гуфтем, қорч 2 кило мешава, 3 кило мешава. Баъзе одамо гуфтанд, имкон надорад, ки як дона қорч 2 кило шава. Барои ҳамин ҳозир барои доказать далел ёфтем, як қорч ёфтем, қорчи бузбала, 2 кило не, мумкин қариб 2 кило шава, 1 кило зиёдтарай. Ин просто барои ҳозираш. Боз калонтаршам меоем ва нишон медиҳем барои шумо, ки қорч чӣ қадар калон мешавад. Марҳамат, тамошо кунед. Дидесте, қорч чӣ қадарам мешава? Ина дасти ман, ина бузбалагиш дасти ман. Ана ҳамин хел мегирӣ, дута якҷоя часпдагие боз. Ҳа, ин дута қариб 3 кило мешава. Инам бузбала, сафед, тоза, наобромадагӣ, свежий. Тарозу баронда надорам, ки кашида нишонтон тиҳем, лекин бовар кунед, ина дасти ман, ина қорч, ина сари ман, ина қорч. Гап нест.